боғпарварӣ шуғли қадимтарини мардуми Исфара ба ҳисоб меравад. Аз қадимулаям дар шаҳру диҳоти Исфара парвариши боғи зардолу ба роҳ монда шуда, он манбаи асосии даромади сокинон буд. Зардолу дарахтест ки бо об талаботи зиёд надорад. Дар домана кӯҳҳо, дар мавзеъҳое ки оби зеризаминияшон паст аст, низ ҳосил медиҳад. Зардолу меваест ки ба ҳама ва дар ҳама давру замон даркорист. Зардолуҳои шаҳррези Исфара аз рӯи қанднокиашон дар водии Фарғона бо сифаттарин ба ҳисоб мераванд. имрӯз ки зардолуи нави пешпазак пухта расидааст, қунучин давом дорад. мо кӯшиш карда истодаем ки маҳсулоте ки пухта расидааст ба бозорҳои дохилӣ ва корхонаҳои колкард супорида каме бошад ҳам ба иқтисодиёти хоҷагӣ кӯмак расонем. мана имрӯз тамоми коргарон ба он вобаста шуданд ки зардолуро чида ба корхонаҳои колкард бисёр карда истоданд. дар хоҷагӣ мо қариб 18 гектар зардолуи пешпазаки ба ном майски мавҷуд аст ки мо кӯшиш карда истодаем ки ба корхонаҳои колкард зиёда аз 25-30 тонна зардолуи хушсифат ҷамъоварӣ намуда супорем ва барои бозори дохилӣ низ пур кардани бозори дохилӣ низ кӯшиш карда истодаем ки нарх дар бозор арзон бошаду мардум аз меваи шаҳрбори зардолуи мо баҳра барданд. инчунин дар хоҷагӣ имрӯз барои фурӯш ба бозори шаҳрҳои Истарафшан, Кони Бодом ва худи ҷумҳурӣ пойтахти азизамон шаҳри Душанбе низ соҳибкорон кӯшиш карда истоданд ки меваи моро дастрас намоянд. кофтуковҳои археологӣ собит сохтанд ки ҳанӯз 6000 сол пеш аз мелод мардуми Исфара ба парвариши боғоти зардолу машғул буданд. алҳол дар шаҳру диҳоти Исфара зиёда аз 21 навъҳои зардолу аз ҷумла навъҳои хурмоӣ, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ, зард ва сурх, кадухурмоӣ, шиша хурмоӣ, талхак, бинигорӣ, қандак, субҳонӣ ва дигарон парвариш карда мешаванд. воқеан зардолу асоси даромади оила, тинҷии рӯзгор ва баракати умри инсонҳост. зардолу меваи писандидатарини мардуми тоҷик аст, ба қавле меваи миллист ва дар рӯзгори мардум нақши муҳим дорад. иқрор бояд шуд ки сокинони шаҳру диҳоти Исфара рӯзгори худро бе парваришу ғунучин ва баступанди меваи зардолу тасаввур карда наметавонанд ва сарвату неъмати хонаводагиашон маҳз меваи зардолуст. وقتی دستگیری زنکاکتی همون آمده یاردن با آمده چینده هستیم زندالیه این زندال های چینده بعد کار کرد به صبحی وطن رو بردم یسپونیم با اولیش چیندگی های صاحب کار آمده شهری استرافشان به گیته ورسیان این زندال حاضر که معیز که های بعد این و گونوچینش اداش و دنی خدا ما میپذر نه و همه سر شد در آمده ما خدا خواهد همش زندگی ها ابالی همین نغز میشه. имрӯзҳо мавсими долузарби ғунучини меваи зардолуи пешпазак бо ҷӯшу хуруҷ давом дошта, боғпарварони шаҳру диҳоти Исфара ният доранд зардолуҳои тару тоза ва шаҳррези Исфараро пешкаши шаҳрвандони кишварамон ва давлатҳои дуру наздики хориҷа гардонанд.